Хуш омад, чӣ мегӯй? Як зиқ заш. Беҳтарин. Ту худ батл намекунӣ? Не, не. Чӣ қадар тайёр, чӣ қадар? Телевизордор дабишнона худоро. Якум батлай дар ҳамин таърихи Ютуб мемонам. Барои хайр бояд хеле бад хуб нармадем, ҳарча тарафдорӣ мекунем. Иштияк мешавад. Ҳардуш тайёрии сахт лекин. Садам эке красавчик. Бародари азиз, меҳрубони ман, ина короче мардум ҳама инҷа мухлисо батл омадаган, мухлисои Фави, мухлисои Саддам, мухлисои репи тоҷик, ҳама каса каломи дастгирӣ омадаган. Ина друн да уна парада ҳама инҷадан батлерон дар инҷо дар ҷо омадаган. Конкурс мегӯем батл. Ина омадесан батлеро, мухлисо, халқ, ина ҳама инами одамо батл омадагай, бо нимиш дар друнай. Сен Тайсон. Ина. Коро хуб? Байҷа чӣ мешава? Як галай механҷем? Гай медруем. Ай беган ку бисёри туя ҳами хене садам. Главни ҳами дурозӣ боша. Ина мардум ҷамъ шуда. Чисто талпа, талпа, халқ, ина хали уракаш. Ина ҷои дастур кунем ҷон. Эй, кияй додар ами? Чӣ гап незадем? Каломи чанд сар кунам ака? Ҷои дастур кунам? Ина. Олдскулои репи тоҷикам омада. Ина шоҳ, профессор як ки дар реп ниҳоят батли девона мешавад. Умедворам ки батли девона мешавад, лекин ба филм зал майдай. Мухлисиёте ки дар ин канал дастгирӣ мекунанд, дуй мепурсанд, гуфтанд ба худо батл омада набудем, консерт доштем дар Оғун ва Аллоҳи қасам барои чӣ омадем, гуфтанд ки бира. Ҳастанд дар канали Ёзи Файзулло шоу барои канал дайнаи бародарай бидурен, обунаш пишен, кор борош дар лайк бимонен. Мана гуфтанд ки чӣ ки бира батла съёмка ки парт мо гуфтам пеш Фаридун мерам, барои омадам, агар не консерт дай. Исена батла, исена иҷозат дута парт. Не, ма туре ма беу безад. Тайёрш хелай? Девона. Девона бад нашавам. Удачи туда ва салом алейкум. Ва алейкум салом. Садамҷон, хуш омадӣ ба майдони батл, ба майдони набард. Блогер қатъи репер, яъне ки батл доранд ва якум бор дар таърихи репи тоҷикия ва айта чӣ аждад кунанд мухлисои ту ва одамое ки туро беҳад дастгирӣ мекунанд дар инстаграму ютуб? Якум батла. Салом алейкум, бародарои азиз. Ҳамин пешакӣ подара чанг намеандозам, батла тамошо кунед, фақат дам бигиред. Баъд ғам набошад. Я чӣ мегум, ба гуфти тан батл чанд қа просмотр мегирам? Дар 2 рӯз 100 000 гарантия метиҳем. 2 рӯза? 2 рӯза 100 000. 2-3 рӯзаам қа мезанам, примерно. Ва ту я чӣ гуфтани будам, тайёриҳое ки ҳозир ҳамин батл дидагӣ, гуфтам метавонӣ ки халқ кайфоша мегирад? Фави кайфоша мегирад. Тамом? Ва ба ту удачи, муваффақият орзумандем ки хеле батлҳои зуд зуд шуда мегирад ва яке рафтаву баъди ягон кас дига визов бита. Кстати, визов дод эмигрант. Эмигрант боша, ҳозир мегӯм қабул намекунем. Баъд дигаро визов тан хали реперо хали соф шлопка плопка визов визов ната, короче. Да касе бита ки кати лои поиш, короче. Кати масалан реперо при статус боша, на? О, статус дошта боша. Беҳтарин, ба ту муваффақият орзумандем, шутоби батл девона бизанам, мо ҳам хирсан бирем. Удачи. Дам. Алло. Салом алейкум, Самандар. Салом алейкум. Хуш омадӣ ба батл, батли байни блогеру, байни репер. Сабаби омадан тудам интерес нишид? Ман дар рости гап бигӯм, ман хиёл кардам ки ягон оша, ягон шӯрбае метавонам ки ҷомаам ки сак соҳибша наёфтеса. Ҷӯяк ба ҷӯяк билишӣ мекунӣ нест, ҷӯяк ба ҷӯяк. Ҳайра символо кана мебинӣ тажда нест. Тамошо мекунем, мо ҳамин чӣ бигӯм? Мо нигоҳ мекунем, ҳамин канали кибрид. Ҳам хеле мешавад ки Исен Тайсон дар неш ҳам хеле батло мемона, масалан блогерро қати реперо ти иштирок кунӣ. Кӯшиш мекунем, нигоҳ мекунем, да. Ганналари хуб бошанд? وابسته به همین وقت ساعتی بکاری ببینیم ان شاء الله. بهترین خداوند قوت بده. خداوند قوت بده. خداوند قوت بده بچه‌ها ان شاء الله باتلتون رو می‌بینیم. گاب زنده باشه. سلام علیکم لیل سیوپا. سلام علیکم. فقیر خوش اومدی با میدان باتل با خونه که باتل دیوانگی رفته سر و امروز تو کی دستگیری اومده؟ ما راستی شهر دشو. فاناتی باتلی ها؟ دینا باتل داشت باتل خیلی گذشت و در کدام اوروین دینا نرفت بودیم راستی گفت باتل سوز گذشت ورودی بریدیم مالی نه که وافیم که ای خود رزان بودیم ای تئوری خود رزان بودیم او اکر هم خی بوده نه که خی بو بریدیم بهترین بهترین و امروز گفتم بهتون که باتل زور میشه اوندا چی برای کار و مترا قطعی صدام دا استوریاش بسیار میدیم که چی پا پیش تئوریش خونده سای و تو گفتم بهتون که تئوری صدام دیوانه نیشتیه که خیلی یکم جای زازور شام نداره بو خیلی می آدمی که رپ نباشم قد تکس مینویسه اوندا چی برای کار نگاه که باشه برادر از مهربانی من چیستا باتل تئوری سرشید نه خالق قبل چه خوب بلگای دستاش نخوام کن دستاش نخوام اومدگی دستاش نخوام اومدگی به حد آدم بسیاره باترو ای آدم بسیار دارن باترو نمیتونن هسته یکم باتر آن صدام باین میدون داریم انا میدون نبردن بواقع جمعه بر میشوند ایره آریان میگن чисто на подготовке. Чисто на подготовке батла. حالا دیگه سلامت باشن گوش کردیم دیم راوندی صدما با بگذاریم با قسم دیم راوندی انفاوی گیاوز تمام شد نصیبه چی گفتنی؟ چی گفتنی؟ باتل چه گذاشت؟ این هم ما باتل برو اونجا باتل گذاشت خیلی به سودیا بود کسی برید برید نبرید اکه برادر چی گفتنی؟ اکه برادر کی برید باتل؟ نه نه تا بگو خیلی معلوم بود چند چند فیان؟ خیلی معلوم بود چند چند فیان؟ دا چمالا خیلی по-моему барои Саддама минус нест он блогер просмотр ему пользовался барои хайп бояд хеле бад удачи я несин ама бромадан ина ама бромадан батл Лимпопо пешси биена макаса ина организатор блогерро бисёрш бас кардам блогерра мади бад ино та буд амонаи батл хай хай бо бугу то охи чӣ хеле чи ба гуфта девона шида ки зиқ зашт беҳтарин ту худ батл намекунӣ ки хат мекунӣ саперинг дорӣ ягонҷа ягонҷа саперинг дорӣ удачи ощущение чӣ хеле баъди батл садам чӣ кор кардасӣ барои ютуба брат просмотр лайк комментарий лайка чӣ қидам бигӣ эмайли кафтарча тағам набоша ссылкаи канал та мемонам дар охири видео бародаро ссылкаи канала поёнда будрои видеои бемаъне дорум тарафдорам видео кадом аст хеле тарбиявӣ аст тамошо кунед дам бигиред ва инами одамое ки ақифои то омада буданд имрӯз батл шид ва чӣ гуфтанӣ не хай одамои ақифош омадагӣ чӣ гуфтанӣ амода одамои ақифои то омадагӣ буданд имрӯз батл чӣ гуфтанӣ шуни дам гирифтам чизе намед батл довардам хай буридам хай раҳмат я фели ганда безеб дорӣ гапи хитам мекунӣ фақат удачи гапи дигаро ака ман намедонам ман худам буридам барои рекорд барои тра победа будӣ удачи.